ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Панҷакен дар деҳаи Озодагон гуфтагӣ ҳастай соҳибшон. Шаҳри Панҷакен, деҳаи Озодагон. 8 сотиқ замин ҳастай ки 6 дар хона кардагӣ тайёр, якта ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, калидор дорад. ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда дар дуруни замин ҳастай. мега обсветам дорад. гирди хона полни худ маҳкам. ремонти хона хуб аст барои зиндагӣ 100% мешавад бо гарошкаяш, яъне ки рахшаш бетон кардагӣ 100%. ошхона, баня, дегдонхонамаш қоидавӣ. сирошна мефурӯшад мега бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдо ва муомилаи хуб дорад. сирошна сумдарокура мега рақамошон аст кор мекунад. кадоми шумо аз шаҳри Панҷакен дамхи хонахар бошед, марамат метавонед ки бештар маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо гирем. боз муомила дорад. хона ҳамаи шаҳрдошт муайё тайёр, обсветам ҳуҷҷатош 100%. марамат занг занед, бештар маълумотша гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст боядрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст гипразен, кӯчаи Юсуф Вафо 79. якхонага квартира аст дӯстони азиз, дар 4 ошина қарор дорад. 35 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, стираи машина, ҳамин хел чизо дорад. нагуфтиянд ки бо чизи чора мефурӯшанд, инаша аниқ када мегирен. пеши мактаба мега садикай, ҳамаш дар пеши квартира ҳастай. квартира ремонти замонави, ҳамаш қоидавӣ бо нархи 225200 сомонӣ. ин нарха соҳибшон модага дӯстони азиз, мо модагӣ нестем. 225000 сомонию 200 сомон гуфтага. 225200 сомонӣ боз муомила дорад. откритие лестницай. ба кадоми шумо хе квартира ки лозим аст, марамат тамос гирем, пурра када бештар маълумоташа аз соҳибашон гирен. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. то охираш тамошо кунед ва навори моро силкаша дар ватсапи мо падлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Кушониям гуфтагӣ аст, яъне ки будёни будён гуфтагӣ аст. аз ҳамин бозори нихӣ мега 1-2 километр болотар аст. наздики наздикои бозори нихӣ буда. маълумотои пурра мега телефон кати. обшим 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, баня дорад. галавни обсвет дорад ва дарахтони мевадиҳанда ҳам дӯстони азиз ҳаста. гирди хона маҳкамай, ҳамаи шароитош муҳайё аст. шаҳри Бохтар, яъне ки будёни амихел маълумот аст наздикои бозори нихӣ. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, арзон мешавад. ё ки ба квартираи духонага мега аз шаҳр бошад, алиша мекунем. хоб, бардорон, агар шумо хали квартираи фурӯшӣ, хонаи замин ё ки замини холӣ, мошин, мағоза, ягон техника, ягон говмол дошта бошед, маҳрамат сурат ва маълумотои пурраша роя кунед. мо дар видео оянда фурӯшда, эълонда, рекламада мемонем. аз шумо хоҳиш ки фақат шумо дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳамин як дона лайк бипуррем хемонен ва имконият бошад навори моро дар ватсапи мотон силкаша падлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ваданасос гуфтагӣ ҳастай соҳибшон. дӯстони азиз, яъне ки дом типа ранги барак борияй, домҳои пастакои барачинияй. хайбо бештар маълумотша мегирен. сехонага квартира ҳастай ки дар якум ошина, хеле квартираи баракай. 40 квадрати метра мега пеши бозор да мега соҳибшон. кадом бозор нагуфтиянд, яъне ки ваданасос пеши наздикии ринг гуфтагӣ аст бозор.
бо нархи 208,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ва муомила дорад ки сеххонага квартира аст. хай ҳамаи шароитош муҳайё аст. маърамат метавонед ки бо бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира худатон ба дили худатон маълумоташа пурра карда гиред. ба шумо чӣ квартирае ки лозим аст, хона, замин, ягон чиз дигар дар комментария нависед то кадом сума аз куҷо. албатта ки мо агар ёфтем ё ки пешниҳод карданд, мо аммо гуфтагӯи шуморо ҷудо карда албатта пешкаш намекунем. фақат шумо сабр кунед ва фикрҳои худтона хонаҳотона дар комментария хушрук карда нависед, албатта пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда мешавад, дар маҳаллаи Қамбар гуфтага аст. соҳибшане ки ҳамин хел маълумот аст. маҳаллаи кӯчаи Қамбар кадоме ки ай Регара, яъне ки худшон медонад, кадометон ки нафаҳмедед тамос гирифта мегиред. 8 сотиқ замин аст ки 14 хона кардага, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳаст ки ҳаммом дар дуруни хона ва дар беруншам дегдохона, яъне ки банияшам кадаги ҳаст. дӯстон, хонаҳо баъзеҳошон уже ремонт кадаги тайёр аст, баъзеаш кадаги нест, яъне ки бо хун аниқ када мегирем. гирди хона полни худ маҳкам аст. об свечам дорад бо нархи 280,000 сомонӣ. савдо, муомила, дӯстӣ, бардорӣ мегӯяд дар назди хона мегӯяд. кадоме ки харидор бошад бо арзон када метиҳем. маърамат дигар маълумоти пурраша метавонед ки ба дили худатон аз рақамҳо поймода гиред. маърамат занг занед, лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст. Фирдавсӣ 2 лаби роҳда қарор дорад. якхонага квартира аст. дӯстони азиз, дар дуюм ошина қарор дорад. доми 9 ошонае ки дар дуюмаш қарор дорад. лифташ мега кор мекунад. об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер ҳамаш ҳастай. чанд намуд мега транспорт мега пеши квартира мегзарад. мега транспортҳои яъне ки маршруткаи 43 65 13 мегзарад. бо нархи 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. хона мега ҳуҷҷат, техпаспорт ҳамаш ҳастай. сирошта мефурӯшад мега ҷои нағза мега ё ки ба духонага алиш мекунем. аз тарафҳои 46 бошо мегӯяд ба духонага алиш мекунем. мега болоиш хай маслиҳат мекунем. кадоми сумкате мехарам мега ин хона 300,000 сомонияй боз арзон када мешавад. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор. маърамат рақамҳошро маълумодага аст. тамос гирем, бештар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инам яъне ки дар пойтахт дар 82 микрорайон гуфтага аст. соҳибшон шаҳри Душанбе 82 микрорайон пеши Натярус гуфтага аст. соҳибшон яъне ки ҳамин хел маълумот аст. якхонага квартира аст. бародарон, дар якум ошина қарор дорад, яъне ки 42 квадрат метр. доми кирпични 4 ошинае дар якумаш қарор дорад ки 42 квадрат. дарнуш калона мега. об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, падовал, кондитсионер, термис, балкони, калон мега дорад. ремонти хона ремонти беҳтарин отоплени пайваст аст. камаш яъне ки ҳаматон аст ки мисол канализатсияам пайваст дорад. дом мегӯяд пеши Натарус. дӯстони азиз, яъне ки доми Натарусом кадомша нафаҳмед, аз соҳибашон мекунем. бо нархи 315,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо, муомила дорад. даруни квартира мега калон аст. маърамат дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшӣ аст. бародарон, инам қарор дорад дар пойтахт, яъне ки шаҳри Душанбе 31 микрорайонда қарор дорад. якхонага квартира аст. бародарон, дар якум ошина қарор дорад. 27 квадрати метрае ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки телевизор, абои задаги хона, яъне ки ҳамаш тайёрае. хоб дӯстон аст ки лаби раҳда мега открити лестнисаи дом, яъне ки якум ошина аст. открити лестнисаи яъне ки лаби роҳи калонда наздика мега. соҳибшон ҷои созае. бо нархи 230,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо, муомила дар наздик яъне ки ҳамин квартира. кадоми шумо дар ки маъқул бошад, маърамат арзон мекунанд. бо дигар маълумоташа аз худашон гирен. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. шумо агарам хари хонаҳои фурӯшия, квартираи мошина дошта бошад, роҳӣ кунед. албатта фурӯшда, эълонда, рекламада мегузорем.
квартираи фурӯшии навбатии аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар Зарафшон ду гуфтагӣ ҳастанд соҳибшон. Як хонага квартира аст бародарон дар якум ошӯна қарор дорад доми 5 этажаи панелни дома мега соҳибшон. Шаҳри Душанбе райони Сино Зарафшон 2. Як хонага квартира якум ошӯна яъне ки доми 5 этажа 38 квадрати метр. Обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, ҳамаш 100% ки холодильник ҳама хел чизо дорад. Бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Савдо муомила яъне ки дорад. Ба кадоми шумо ки ҳамин квартираҳое ки мемоди маъқул бошад бартони азиз, агар кадом маълумоташ камбудӣ бошад, марҳамат тамос гирифта гирем ба шумо мефаҳмонам. Агар ки шумо харидор ки бошед ба шумо фаҳмода метиҳанд. Фақат одамони харидор ва дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед, обуна шавен. имконият бошад навора падлиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. квартираи фурӯшии навбатии аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Бохтар яъне ки шаҳри Қурғонтепа пеши бозорчаи Тецда қарор дорад. пеши бозорчаи Тец дӯстони азиз марҳамат бо дигар маълумотша мегирен. Сехонага квартира аст дар чорум ошӯна қарор дорад 61 квадрати метр. обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад. пеши мактаба мега, пеши садикай, пеши бозорча, супермаркети ёвар. ҳамин хел маълумот аст. хай ремонтуш ремонти миёна гӯем мешавад азиз, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. бо нархи 285 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бозам муомила дорад дар назди квартира. аввал биёни квартира аз дарунаш бинед мегад, дарун берунша баъд муомила мекунем. марҳамат хай кадомтон маъқул карда бошад аз шаҳри Бохтар дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатии аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар райони Сомониён гуфтагӣ аст соҳибшон. яъне ки шаҳри Ваҳдат районаи кӯчаи Сомониён ҳамин хел маълумотае. духонага квартира бародарон дар шашум ошӯна қарор дорад 54 квадрати метр ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад. хона ремонти нав кардагӣ аст, не ки чизи чораша хитон меорен, яъне курпача ҳамин хел чизо надорад. не ки ремонт абой ҳамаш қоидавӣ канализатсия дорад. бо нархи 230 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо муомилам дорад. ҳуҷҷат ҳамаш 100%. кадоми конкретна харидора арзонтар метиҳанд 230 000 сомона муомилам дорад. дӯстоне ки аз шаҳри Ваҳдат ҳамин хел квартира саро кардам, марҳамат барои баҳри шумо омода кардем. метавонем дигар маълумотша пурра карда аз соҳиби квартира гирем. квартираи фурӯшии навбатии аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 28 микрорайонда қарор дорад, яъне ки доми 22. шаҳри Хуҷанди Бостонӣ 28 микрорайон доми 22 қарор дорад. сехонага квартира дӯстони азиз дар чорум ошӯна қарор дорад 70 квадрати метр ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, кухни яъне ки отделни ҳастай ва телевизор, кухни гарнитур ҳамаи чизош ҳастай. бо баъзе чизоша намедонам яъне ки хона обшим ҳамаи шароитош муҳайё аст, ҳамаи чизошам дорад. мумкин бо ҳамаш метиҳам, мумкин бо баъзе чизоша хона обшим тайёр аст. бо нархи 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила ва савдои хуб мекунад мегӯяд соҳибшон, яъне ки срочна сум дар кора мегӯяд соҳибашон шаҳри Хуҷанд. марҳамат кадомтон харидорен дигар маълумотоша метавонед аз рақамҳои поёнбурда гирен. шумо магарам хали квартира, замин, мошин, хона, мағоза дошта бошед дӯстоне барои фурӯхтан, марҳамат сурат ва маълумотша роя кунед. мо реклама дорем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.